салом ба ҳамагон. Мехостам дар бораи тарзи ройгон сафар кардан ба Ҳиндустон ва соҳиби сертификат ё ки диплом шудан ва илмҳои замонавиро асод карда омаданро ба шумо шарҳ диҳам. Ин имконияти хуб ба ман 1 моҳ қабл афтида буд ва ман сафар доштам ба Ҳиндустон ки бениҳоят таассурот ва хотироти беҳтаринро дар хотираи худ сабт карда омадам. ин имкониятро дили худ шахс метавонад истифода бараду ва ройгон, куллан ройгон ба он ҷо сафар кунад. ба шумо чӣ лозим мешавад? 4 чиз лозим мешавад. Якум чизе ки лозим мешавад, ин донистани забони англисӣ ҳадди ақал дар сатҳи муошират, оддитаринаш. Дуюм, ин доштани шиносномаи хориҷӣ, шиноснома. Сеюм чиз, ин доштани диплом ё ин ки шаҳодатномаи касбият ки дар асоси он шумо ҳуқуқи кор карданро доред. Ва билохира чаҳорум чиз дар баробари шиноснома забони англисӣ ва диплом, ин таҷрибаи кории шумост ки бояд шумо таҷрибаи корӣ на кам аз 4 сол дар самти фаъолияти худ ё ин дар дили худ самтҳо умуман фарқ надорад, на кам аз 4 сол бояд дошта бошед. дар ин ҳолат вақте ки ҳамон 4 талаботро шумо доро ҳастед, метавонед сафар кунед ба Ҳиндустон. лекин пеш аз сафар каме ҳуҷҷатҳоро бояд шумо пур кунед. Якчанд анкетаҳо аст, дар сомона медароед пур мекунед, пас сон метавонед сафар кунед. ин гуфтаҳои боло талаботҳои аввалиндараҷа буданд. дар қисмати дуюм ба шумо лозим мешавад ба сомонаи айтек гов дароед ва дар он ҷо ҳамон майдонҳое ки ҳастанд бояд муфассалтар пур кунед. дар бораи шахсияти худ, дар бораи ҷои кори худ, шахси мутасаддӣ дар ҷои кор, оиди оила, таҷрибаи корӣ ва ғайра пур мекунед. вақте ки пурра ҳамин қисматҳои анкета ё ки суолномаро ба итмом расондед, шумо бояд инро чоп кунед. фаромӯш накунед ки дар ин ҷо бояд логин паролро дар хотир гирифт, сабт намоед, дар ягон ҷо нависед. пас аз чоп намудан шумо бо шиносномаи шахсии худ ин ҳуҷҷатро гирифта ба сафорати Ҳиндустон ҳама рӯза ба ғайр аз рӯзҳои истироҳатӣ пас аз соати 5 бурда метавонед супоред. вақте ки бурдед ба он ҷо, онҳо аз назар мегузаронанд, санҷиш мекунанд. дар ҳолати ягон суолҳо пайдо нашудан, онҳо метавонанд ба шумо гӯянд ки шумо аллакай барои виза гирифтан дар сомонаашро онҳо мегӯянд визаро пур кунед ба тариқи электронӣ ва пеш аз сафар шумо ташриф меоред боз дуюм маротиба ба худи сафорати Ҳиндустон. дар он ҷо вохӯрӣ бо сафир аст ва супоридани билетҳо, яъне чиптаҳои ҳавопаймо ва акси хотирот. пас аз ин шумо раҳсипор мешавед ба Ҳиндустон, ба маконе ки шумо интихоб намудаед.